دوستان عزیز، проектор як партии дигар овардем. ҳоло ман нишон медиҳам ин чӣ хел кор мекунад. Касоне ки нав даромаданд, ин чизро бачаҳо хеле шуд ки жда доштанд. мо моҳои ноябр як партия оварда будем, лекин то ин вақт дигар наёфтем. ин проектор ҳозир светро хомӯш мекунем. боз ба шумо нишон медиҳам ки чӣ хел качество дорад. Нархаш бошад 6990 рубл. айни ҳол меистад. инро мегиред, Wi-Fi пайваст мекунед. боз пулт дорад, YouTube дорад, Play Market дорад, видеои дилхоҳӣ, ягон бой, футбол, чизеро ки хоҳед дар ҳамин танаи девор калон карда метавонед ки тамошо кунед. Ва ин бошад ба чашм зарараш камтар аст. Чен аз оне ки бо телефон тамошо мекунед, бо ин дида ба чашми шумо зарар камтар мерасад. ин чиз ҳоло ба ҳама дастрас аст. Пештар танҳо дар кинотеатрҳо ин чизҳоро дидан мумкин буд. ҳоло ман ягон коробкаи холиашро мегирам, ба шумо нишон медиҳам ки дар дохилаш пулташ ҳам ҳаст. он қадар бисёр ҳам нест. барои ҳамин касоне ки харидинанд муроҷиат кунед ва харидорӣ кунед. Дар коробкааш як пулт дорад, ина кабел дорад. бо пулташ шумо метавонед ки регировка кунед, яъне дигар видеоҳоро гаронед. хулоса бисёр як чизи удобне аст. биёед мебарем дар танаи девор гирон карда нишон медиҳем. хуб дӯстон, светро хомӯш мекунем. чӣ хеле мебинед, бениҳоят качествои хуб дорад. агар шумо дар як хона 2, 3 ё 4 нафар бошед, метавонед ки якҷоя пул парофта инро харидорӣ кунед ва ба ҳазур шаб чизҳои дилхоҳи худро тамошо кунед. овозашам, яъне динамашам бениҳоят хуб аст. аз ҳисоби ки дар овози ман халал нарасонад, ман паст кардам дар овози видео. ин чиз барои корхонаҳо бисёр лозим мешавад. барои баъзе яъне бизнесҳо, агар командӣ бошад, ягон чизро ҳаллу фасл кардан, ягон чизро нишон додан. инчунин барои муаллимон ҳам зиёд дар кор мешавад. ягон чизро презентатсия карданӣ бошед, меред ба калон карда мемонед, бо ҳамроҳи худатон гирифта метавонед ки гардед. хулоса бениҳоят як чизи муҳим ва даркорӣ аст. барои ҳама мардум ин чиз дастрас аст. шумо метавонед ки ҳатто дар флешкарта ҳама чизҳои худро тайёр кард, тариқи флешкарта монда истифода кунед. бе интернетам, яъне бо флешкарта истифода карда мешавад. ё ин ки ноутбуки худро пайваст карда аз дохили ноутбук ин чизҳоро нишон диҳед. агар харидани бошед, метавонед ки ба ин рақамҳо занг занед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то видеоҳои оянда, хайр.